дар шаҳри душанбе рӯзи 19 ноябр конфронси минтақавии дурӯза бо номи рақамӣ кардани матбуот василае барои озодии сухан дар Осиёи марказӣ шурӯъ шуд, ки дар он намояндагони 5 кишвари минтақа ширкат доранд. дар ҳамоиш ки бо мусоидати Созмони амният ва ҳамкории Аврупо сурат мегирад, 70 хабарнигор, намояндагони ҳукумат ва созмонҳои ғайриҳукуматӣ ширкат доранд. кишварҳои Осиёи марказӣ аз ҷумла Тоҷикистон ҳамеша барои маҳдуд кардани озодии сухан ва таъқибу фишор ба хабарнигорон танқид мешунаванд, аммо мақомот дар нишаст гуфтанд, дар Тоҷикистон шароит барои фаъолияти озоди хабарнигорон муҳайё шудааст. ҳукумати Тоҷикистон тибқи қонуни асосӣ ва ӯҳдадориҳои байналмилалиаш талошҳо барои муҳайё кардани шароити мусоид барои озодии сухан ва матбуот, дастрасӣ ба иттилоот, амният ва заминаҳои ҳуқуқӣ барои пешрафти фаъолияти хабарнигориро идома медиҳад. мақомоти Созмони амният ва ҳамкории Аврупо дар ин нишаст аз кишварҳои минтақа хостанд имкон бидиҳанд, ки хабарнигорон озодона фаъолият кунанд ва озодии баён таъмин шавад. дар ин бора ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ бо Андрей Рихтер, мушовири Созмони амният ва ҳамкории Аврупо суҳбат кард. ин маротибаи шашум аст, ки дар душанбе Созмони амният ва ҳамкории Аврупо конференсияи худро баргузор мекунад. ҳар навбат мо дуру дароз сари мавзӯъ фикр мекунем, то барои журналистони ҳар 5 кишвари Осиёи марказӣ, ки гузаштаи муштарак доштанд, ҷолиб бошад. дар ин навбат мо масъалаи боло бурдани касбият, гузаштан ба пахши рақамӣ ва гуногунандашӣ дар матбуотро интихоб кардем. гузаштани васоити ахбори омма ба пахши рақамӣ аз як сӯ агар умумӣ ба назар мерасад, аммо аз сӯи дигар мавзӯи хос буда ҳам барои ҳукумат, ҷомеаи рӯзноманигорӣ ва ҳам шаҳрвандон ҷолиб аст. ҳар 5 кишвари Осиёи марказӣ ҳоло талош доранд, то ба пахши рақамӣ гузаранд. масъалаи гуногунандашӣ ин яке аз маҳаки фаъолияти кории мо ҳаст. мавзӯи озодии баёнро шумо бо мақомоти тоҷика матраҳ кардед ва посухи онҳо дар робита ба озодии баёну маҳдудсозиҳои расонаҳои интернетӣ чӣ гуна буд? вазъи озодии баён дар Тоҷикистон чандон ҳоли хубе надорад. мо ҷиддан вазъи озодии баён дар Тоҷикистонро назорат дорем. мебинем, ки таҳаввулотҳои сиёсе, ки дар кишвар мегузарад, чӣ гуна ба озодии матбуот таъсир расондааст ва то ҳанӯз таъсир мерасонад. мусоҳибони аслии мо ин ҷо оид ба озодии васоити ахбори омма, сохторҳои давлатӣ ва ғайридавлатӣ ҳастанд, ки риояи ҳуқуқи рӯзноманигорон ва озодии баёнро таҳти назорат доранд. вақте дар бораи озодии баён суҳбат мекунем, набояд фаромӯш кард, ки Тоҷикистон давраи гузаришро ҳанӯз пушти сар накардааст. аз ин рӯ фикр мекунем, ки рушди техникӣ ва иттилоотӣ ин кафолати рушди гуногунандашӣ буда метавонад, чун бо дастрасии васеъ ва озод ба интернет мо умедворем, то имконоти истифодабарӣ аз интернет ва телевизиони рақамӣ, ки имкон медиҳад шабакаҳои бештар дастрас шавад, метавонад боиси боло рафтани огоҳии мардум ва табодули афкор дар мавзӯъҳои мухталиф шавад. Открытости интернета, которые происходят и проходят здесь, в Таджикистане.